Ин видеои ман барои мардуми Балашиха, Железнодорожный. Нигаҳ кунед, ба шуморо оши бепул, яъне оши наҳор, оши обед ӣ ё ки оши дӯстона даъват мекунам. Биёи ошхӯрӣ. Барои чӣ гуфта истодам? Нигаҳ кунед, ина мардуми Балашиха, Железнодорожный, и ҷоро худтон мешиносед. Ина ин магазинҳоро диде? Дар ҳами сеюм этажи ҳамиҷа бачаҳои тоҷик магазин кушодан. Рӯзи дуюми числа открыто шо. Ҳозир ман медурам, магазинро нишон метим. Открыто шунай, оши кори калон. Биёе, бачаҳо, либосҳошон нархи арзуни арзун ҳам доранд, хай, қимат ҳам доранд. Биёе, бихӯре. Либос намехаре, хатяби хӯрок бихӯре. Дӯстон, биёе ошхӯрӣ. Ҳами омаде ҳами магазин Железнодорожный, ҳа, улица шамоз мегӯям шумора. Улица Маяковского 21, 12, строение 1. Улица Маяковского 12, строение 1. Ина миё, ина ҳа, одежда, обувь, сеюм этаж, дар ҳами супермаркет ҳамиҷа навиштагия. Бачаҳои Железнодорожный, ман намефаҳмам иҷора, мана файруд кунам, ҳозир съёмка мекунам. Бачаҳои Железнодорожный, биёе ошхӯрӣ, плюс либосҳо барои кӯдакона, барои калонсолон, барои занҳо, мардҳо, барои модаро, бибиҳо, барои ҳама либосҳо ҳастанд. Биёи, муборакбоӣ кине, оши бепул бизане, бире. Аллоҳ нигаҳбон. Намегӯм шумо гишне, аммо оши дӯстона бихӯре. Аллоҳ нигаҳбон. Ту ман бора нишон метим, шумо тамошо кунед. Хуб, сеюм этаж мебироем, хирос мебироем. Дӯстони азиз, дар ини магазин дурмадем. Чӣ хеле ки аз берун гуфтем, Балашиха, Железнодорожный. Хулоса, адресош дар рӯи экран навиштагӣ, рақамҳо навиштагӣ, занг бизанед. Рӯзи дуюми числа, 2 май, открыто й оши кори калон. Ва ин магазин хубиш ба мардуми тоҷика, яъне ки одамои семейный, дар ҳамин территория бисёр тоҷико ҳастанд. Арзуну гарунанд. Ба дили пур биё, ба дили пур биё. Дӯстон, ман културна нишон метим. Тамоми намуд бор ҳаст дар иҷа, яъне ки барои семья, барои кӯдакона, барои калонсоло, барои тамоми кас дар иҷа ҳаста. Иҷа хай хоҳарако кор кардистиян. Биё, акман иса нишон тудем, мақсад бо бачаҳо грезу грез накунанд. Нигаҳ кунед, дӯстон, ҳами айчизои занакӣ саркарагӣ омадагӣ. Ҳайҷа хайно дар открыто нест, уҷа мардуми рус харида истодиян. Тамоми намуди чиза ҳаст. Бибинед, дӯстон, ремонт рафтааст ҳозир, даводави открыто. Намедонем чанд ҳазор квадрат иҷа, хато накунам, ҳама яма нишон дода наметавонам. Мардаки, занаки, гудаки, тамоми намуд бор ҳастай, дӯстон. Хай, тараф нишон бидем. Иса носки ё ҳастанд, тамоми намуди носки ё, сумкаву тупу бо чи. Хулоса, ҳами мардум бо кор кардастиян. Яъне як видео ҳами деҳқонӣ кардам, ки то бачаҳо биёянд, ягонташ чикор кунанд, харидор бошанд. Инаи хидма мефуромӯш кардам, худам нишон, инаи хидма, ина бо мӯи сарон. Хуб, дӯстон, ина тамоми намуди бору бар ҳастай. Бачаҳое ки дар Железнодорожный, тарафи Балашиха ҳасте, бародаро, биёе, ба дили пур чикор кунӣ, ҳамиҷа харидорӣ кунӣ. Иҷа боша, ина борои мардаки, тамоми намуди киртоҳое ки ҳозир навбурмадай ку, бачаҳои ёш, ҳамаш чизои оригинал. Хулоса, открыто рафтай судай. Иҷа хай кассашон. Рӯзи дуюм биёи, оша бизани, бародаро, харид кунӣ ба нархи арзун, иншаллоҳ. Зонтик ҳо, кадми чимадан дар кори чамандони арзун, тамоми намуди чиз ҳаста. И тараф боша, полный попуши якоз, ина бор шукоида шапида истодиян. Ина, дӯстони азиз, бибинед, ина ман ба худу худ ба ҳамин ҷара омадам. Бачаҳои Балашиха, ба дили пур биёед, тамоми намуди чиз ҳаста. Айнуин бобоҷон салом бигӯ, бо наган ки мақсад бобоҷон чӣ накард, съёмка ш накард. Инҷа бошад, тамоми намуди обувь ҳову кроссовки ҳо ҳастанд. Тезтабрам мисол мегӯем, поина нишон бидем. Инҷа сланцы занона, мардона, тамоми намудиш ҳаст, дӯстон. И тараф кроссовки. Хулоса, бора кушоида истодиам, бачаҳо. Ремонт ура, открыто ура. Натарс, съёмка да намеёбед ташвиш. Ина тараф бо. Хулоса, ки чӣ гуфтаниям? Биёи, рӯзи диюм оша бизанӣ, харида бикунӣ. Кадме дар ҳамин тарафи, агар битунӣ, бо дам группҳое ки дар ҳамин тарафи Балашиха, Железнодорожный боша, масҷидото паҳн кунӣ, иншоаллоҳ. Бо ҳамин тоҷикои худмон иёрам хуб шуд, бо дар ягон кору маъракаҳои масҷидо бо кор мебинад, дар ягон корҳои ҷамъиятӣ. Медонам, ҳар як район ба рост хеле калон дорад. Хулоса, мардуми Балашиха, барои шумо открыто магазин одежда, обувь и калон муборак шуд. Ассалому алайкум. Видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум, худо нигаҳдор. Ина барои шумо, дӯстони азиз, дигаҳ кунед, ки инам кроссовки ҳои десоде, кроссовки ин ҳамеро 500 рубли карда. Ина ҳама подростковый доранд, калон доранд, тамоми размер мешавад. Чо ина бо кожаный ёш 500 рубли. Хулоса, ки тамоми намуд бор ҳаст дар ҳамиҷа, дар Люблин, Люблино мегум, омӯхташ намо, Люблиноро дӯст медорем. Ина дар гиҷо, дар худи Балашиха. На танҳо бо бори арзунак дорам, бори қиматам доштан: 2400 сум, 1500 сум, 1500 сум, 2799, 2800 рубл. Ё он кроссовки Ҳабиб Ислом будиян, ба ҳамё Конор Макгрегор задагӣ буда. Ба ҳам худи, дӯстони азиз, чикор кунем? Ина биё, ино Ҳабиб Нурмагомед, ина ёш бо 3000 будиян. Хулоса ки иҷа оригинал дора, средний дора ва бо қиматтар дора. Ба ҳамон хотир, бародаро, ина ёш бо 1500 рубл, ина ёш 1900 рубл. Ман тамоми намуд, барои тамоми вкус ҳаст, барои тамоми одами ҷайбои гуногун дорам ку, яъне ки вобаста ҳаму ҷайба. Хуб, унармора мебинем, Армана. Баъд тамом, Арман Сарукяна 1450 рубл. О, тоғри гуфтам, иш 2400 рубл. Яъне ки сеноҳошу гуногун. Хуб, Аллоҳ баракатун тия. Раҳмат барои дастгиритон. Видеоро паҳн кунед, бачаҳои Балашиха, Железнодорожный биёед. Ина рақамо, адрес дар рӯи экран. Салому алейкум.